ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Шаб аз дист гузаштааст ва гурӯҳи эҷодии телевизиони варзиш ҳоло дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе қарор дорад ва мо рахти сафар бастем ба шаҳри давҳа, пойтахти қатар, ки дар он ҷо бозиҳои осиёӣ мегузаранд ва бори аввал дар ҷоми осиё дастаи мунтахаби тоҷикистон ширкат меварзад. мақсади мо ҳам таҷассуми ин ҳолат аст, ки метавонем боз як таърихи наве барои футболи тоҷикистон хоҳем сохт. аз ин рӯ мо ба он ҷо меравем ва ҳар лаҳза бо шумо хоҳем буд ва аз навгониҳо хабар медиҳем. Мустад мараба. Мебинед инҷо номояндагони федератсияи футболи тоҷикистон ҳам ба қатар рафта истоданд. Инҷо баъзе ҷиҳозҳо, баъзе либосҳо шояд бошад аз дастаи мунтахаби тоҷикистон ҳастанд, ки мо мебарем. инак баъди 3 соати парвоз мо ба фурудгоҳи байналмилалии Дубай қарор омадем ва инҷо акнун баъди 1 соати дигар ба шаҳри Давҳа бояд парвоз кунем. инҷо бо ман Фаридун Шарифзодро шумо мебинед, ки ҳамроҳ ҳаст ва ӯ бисёр корҳоро дар федератсияи футболи гурӯҳ анҷом медиҳад. аммо мо инҷо суҳбат мекунем дар бораи дастаи мунтахаби тоҷикистон. хуб, ин барномаи гӯед ба қатар аст ва мо дар бораи аллакай бо бобо холмуродзода як суҳбати анҷом медиҳем дар мавриди ҳунарнамоии дастаи мунтахаби тоҷикистон ва гурӯҳи А ё ки мо инҷо дар онҷо бо қатар, бо лубнон ва ҳамчунин бо дастаи чин вомехӯрем. пагоҳ, яъне баъди пагоҳ 13-ум дастаи мунтахаби тоҷикистон бо чин вомехӯрад. шумо аз ин бозӣ чиро интизор ҳастед? خب خب از همه تمام آن نفرانی که دوستدار فوتبال هستند آنها رو با آغاز کردن یکی از مسابقه‌های بزرگ آسیا جام آسیا مبارکباد می‌گوییم و بسیار هم خوشحال کننده است که تیم ملی تاجیکستان در این مسابقه اشتراک خواهد کرد و منتخب تاجیکستان علاقه آمادگی‌ها رو خود 27 دکمبر آغاز کرده بود وقتی که به دوبای با ابوظبی از اول به دوبای سفر کردن و بعداً به ابوظبی سفر کرد تیم ملی تاجیکستان. البته بازی‌ها آسان نخواهند بود چون که دست‌ها خیلی آمادگی جدی دیدند، هم چین، هم لبنان و هم میزبان قطر. ولی من فکر میکنم که با اون نتیجه‌هایی که منتخب تاجیکستان در بازی اخیر دارد، نابست از آنه که غلبه بزرگ مقابل پاکستان بود و پاکستان یکی از دسته‌های ضعیف هم است، ولی مقابل منتخب پاکستان و همچنین در بازی اولی مرحله انتخابی جام جهان هم تیم ملی تاجیکستان یک بازی را نشان داد که بگیم الکی طرح بازی خود را داشت. یعنی ما می‌دانیم که اکنون منتخب تاجیکستان با چگونه اصول بازی می‌کند و فوتبال‌بازانی که با هیجان جلب کردن آنها با مهارت خوبی خود را نشان دادند و یکی از آنها محمدانی کمالov بود. مقابل چین البته من بازی مشکلی را منتظر هستم، اما گفتم می‌توانم که تیم ملی تاجیکستان قدرت را دارد تا اینکه در بازی اول ظفر یابد و غلبه در بازی اول این یک قدم بسیار بزرگ خواهد بود به سوی پلی آف. вақтҳои охир Рустам Ятимов бо он ки лад бардоштааст дар бозиҳо нест, набудани ӯ то кадом дараҷа метавонад таъсир расонад, ё ки шумо мегӯед ки умуман бармегардад ба бозӣ? рустам Ятимов дар бозии дӯстона муқобили Гонконг гол зада буд. онҷо Шаҳром Самиев ҳам гол зад. Рустам Ятимов дарвозабонро дар назар дорам. Не дигар не. хуб, бубинед вақтҳои охир Рустам Ятимов дар дарвоза нест. ин боиси он намегардад ки масалан дар дарвозаи мо каме душворӣ ҳам пайдо шавад, ё шумо фикр мекунед ки ӯ бармегардад? рустам Ятимов дар ҳақиқат ҳам дуруст қайд кардед ки дар рӯзҳои аввали бигем ҷамъомади тамрини тим милӣ дар алоҳидагӣ машқ мекард, вале баъдан ӯ ба ҳайат баргашт ва ман фикр намекунам ки ӯ ҷарояте ки дошта бошад ки ба ӯ монеъ шавад то ин ки муқобили чин бозӣ намояд. البته بودن رستم در حیات این یک
бигем бартари тими Тоҷикистон ҳам ҳаст, чунки Дили даст аст. бале Ятимов як мавсим бисёр хубро пайсар кард, ҳам дар Лигаи Чемпионҳо, ҳам дар Лигаи Олӣ ва беҳуда ӯ ҳамчун беҳтарин бозингар эътироф нагардид дар соли 2023. ҳамин хотир будани ӯ хело муҳим аст барои мунтахаби Тоҷикистон. бо чӣ натиҷа хоҳад буд? албатта чун ҳар яки мо ин ғалабаро мунтазир ҳастем ва ман ҳам мунтазир ҳастам ки мунтахаби Тоҷикистон бо кадом ҳисобе ки набошад, зеро дар марҳилаи гурӯҳӣ ва дар чунин мусобиқаҳо аз ҳама муҳим натиҷа аст ва муҳим он аст ки тими миллии Тоҷикистон 3 имтиёз ба даст оварад. дар ин гурӯҳ ман фикр мекунам ки Лубнон ҳам баробарқувва аст бо Тоҷикистон. Агар Қатарро мо бигӯем ки ӯ чемпиони соли 2019 ҷоми Осиё аст. бале Лубнон ҳам умуман гурӯҳе вақте мо таваҷҷӯҳ мекунем, дар гурӯҳ ягон дастаи заиф нест. Ҳам Лубнон, ҳам Чин ва ҳам Қатар ки мизбон аст ва ҳамаи бозиҳо мушкил хоҳанд шуд, вале мо бояд талош кунем ки дар рақобат бо мунтахаби Чин, дар муқобили Лубнон 6 имтиёзро ба даст оварем. дар охир аз ҳамин гурӯҳи мо ҷойгузинии дастаҳо чӣ гуна мешавад? Қатар якум аст, бараъло рӯшад аст. Тоҷикистону дигар Чин ё ки Лубнон дар ҷойҳои дуюму сеюм бояд қарор бигиранд? будан ҳолатҳое ки ҳатто дар ҷоми ҷаҳон мо вақте ки ба гурӯҳ таваҷҷӯҳ мекардем мегуфтем ки масалан ду дастае аст ки фаворит аст ва аз бозинаҳои аввал дуюм ба плей-офф мебароянд. Масалан мунтахаби Олмон, Испания вақте ки дар як гурӯҳ буданд, вале Олмон аз гурӯҳ баромада натавонист. Ва ба ҳамин хотир ман наметавонам ба боварӣ бигӯям ки Қатар зинаи аввалро ишғол мекунад, зеро ин варзиш аст ва барои мардуми Тоҷикистон, барои тамоми он нафароне ки таваҷҷӯҳ ба футбол доранд, ишғоли зинаи аввал барои мунтахаби Тоҷикистон хело ҳам хуб хоҳад буд, вале агар мо аз зинаи дуюм ҳам ба плей-офф бароем, ин натиҷаи хело ҳам беҳтар хоҳад буд. Офарин, бисёр роҳат кардам аз он ки шумо Тоҷикистонро имрӯз волейбол кай мешуморед. Ба ҳар нав то марҳилаи чандум бояд Тоҷикистон то марҳилаи чандум бирасад? аввал плей-офф бароем ва баъдан хоҳем дид. саломат бошед. дӯстони гиромӣ, тавре дидед мо дар фурудгоҳи байналмилалии Дубай қарор дорем. ин фурудгоҳ соли 2060 бино ёфтааст ва дар як сол 66 миллион нафарро истиқбол мекунад ва гусел менамояд. бо орзуи он ки Тоҷикистон дар ҳақиқат аз зинаи аввали гурӯҳи аввал бозиҳои минбарда меравад, инҷо мо барномаи имрӯзамонро ба поён мерасонем. аммо дар пеш боз сафари мо ба шаҳри Давҳа ҳаст ки онҷо ҳам чизе хоҳем гуфт. Бардифен актив гел ҳамеша бо ман аст. доруи озмудашуда осон молида мешавад ва дарду варамро бартараф менамояд. Бардифен актив гел шуморо зуд аз дарди миён, буғум ва мушакҳо халос месозад. Бардифен актив гел Goodbye, ladies and gentlemen. Welcome to Dubai. The local time here is 7 a.m. Please remain in your seat with the seatbelt fastened and come to complete stop and the seatbelt sign have been switched off. инак дӯстони гирои мо аз шаҳри Дубай ба Қатар ба шаҳри Давҳа пойтахти ин кишвар омадем ва ин ҷо фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Давҳа ҳаст ки бо номи Ҳамад аст ва ё худ матор Ҳамад аддавлӣ аст ки соли гузашта футболбозони ҷаҳон ба ин ҷо омада буданд, хеле хуш истиқбол намуд. аммо барои мо як мушкилӣ эҷод шуд. ҳоло Фаридун Шарифзод ҷуздони худро наёфтааст ва аз тарафи дигар директори техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон я директори фаннии Федератсияи футболи Тоҷикистон Салоҳиддин Ғафуров ҳам аз сарҳад нагузаштанд. аз рӯи баъзе маълумотҳо виза ё худ ҳамон вуруди он кас нодуруст будааст ва аз рӯи ҳамин виза надоштан нагузоштанд ки ба
شهر با قطر وارد شود. برای همین هم کمی ما اینجا توقف کردیم ولی باز برمیگردیم به این مسئله.